MC تویت مبارک من مردم غریبیده تویت مبارک سامانه ما در یوتیوب хочи орзуҳо мекардем орзуҳо амалӣ нагашт дига аймад тунести ғарибӣ ҷа сабаб гашт ки тира ёфтан дилта орзуҳом ҳама мурдан ман ғарибам хела дурам тира дига дадодан рӯзи туят бахшиш нестам наметонам биём гуфта бидам туят бема намеша агар наём неки замонат дига хе то додаги ҳаёта ҷои мада дига шаҳай мебарандет ба таёта очаи и ҳаёта гуд кунам мара сӯзон рӯзи туят ты хирсанди неки ма ба дили гирён чӣ кунам ма ҳайронам намиай дастам ҳичи ғайри ашрихланай пасат маҷбурӣ мегум хушбахшӣ лаънат ба ғарибӣ ки мора ай ҳам ҷудо кард ишқи самимӣ мегуфтам ӯда намакдонам туф кард мегуфтам рӯзе меша да ҳақл мекунӣ корта намекунам мегуфтӣ ҳис мекардам хиёната мегуфтӣ ту ишқи маи ғайрат намехом дигара феъли рафторат дига буд одам мешидай дигарам мада ваъда медодӣ мегуфтӣ ай ту намерам неки рӯзеши ту рафтӣ дунё макади берам имрӯз рӯзи туи тай мада рӯзи маргай шахси да бари ту ростай медонӣ ӯ номардай медонист ишқи маи медонист гапзанӣ ма болои гирифтестай нав дидам ихе инсона туф кардам ту вори мардай иҷа тирам гунаҳгорӣ дониста дуошиқай ҳамдигар ҷудо карди ашқи ғариба резонди шумо хушбахт намешен ои ма ғариб мегира ба ғам гирифтор мешен намешен хушбахт бидон вақти мара бадбахт карден ида фикри марам набуд ай ма рафта туй карден давраҳои пеш дига буд ӯ вақт ашрихта набуд да фикри хушбахтӣ будем фикри ҷудо шида набуд да ҳаёт сиқӣ чормоҳи гапзанӣ монай ту мада имой мада суратот хотирамон туят муборак ма мурдум ғарибида қувват намон